Портери навбати мо вагон 2012. Аз намудои бериниша нишон медиҳем. Ин балонош ҳолаташ беҳтарин, балонош наппа нав. Ин намуди борташ, мошини бо дарозаш пас элван, бортош наппа нав. Ин намуди балони пушташ, балонош ҳолаташ беҳтарин. Калпакчаҳошам будааст, оригинал ини худаш. Намуди борти пушташ. Ин дута запаскаҳошам будааст. Балони пушташ, аккумуляторшам ана наппа нав. Ана ҳозир намудои салониша нишон медиҳем. Ин ҳолати обшивки дар беҳтарин. Ана намудои сиденияш. Ана потолокошам беҳад хушрӯ будааст. Сидения обогрев, кондитсионер, магнитофонош дисковый, кондитсионерош кор мекунад, печкаош гармака кор мекунад ҳамааш. Ҳозир ман тарафи шофиришам нишон медиҳам. Пробегаш 102 000 гаштагӣ, заводской гарондагӣ не, пробегаш ни худаш. Вагон 2012, 92 913 69 21, 98 000 рӯфтосим, бо савдо мешавад. Портери навбатӣ, чӣ хел ки агар дархост карда боштум, мана скоросташ автоматшам гирифтем. Гуфтам, мана скорост автомат 2016 вагони CRD 133, 110 ҳазор рӯфтосим, бо савдо мешавад. 92 606 66 25 метавонед занед, савдо кунед, гиред. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, намудои обшивка, ду электропакет, центр замок, переключатель, боковинка ҳаст, яъне ки мандарин ранг додагӣ будиян салонаша, мандарин ранг додагӣ. Намудои сидени, намудои сидени, спальникаш ҳаст, спальникаш ҳаст, спальникош тоза, потолоко, потолоко тоза, прибор, штик прибор. Пробегаш 548 ҳазорта нишон додааст, 548 ҳазорта нишон додааст. Анҷа кондитсионер, обогрев сидения, обогрев боковинка ҳаст. Чӣ хеле ки гуфтем, скорость автомат, скорость автомат. Так, намудои бирка, намудои бирка, намудои баллон, намудои баллоно тоза, яъне ки хушрӯ рангкардагӣ. Намудои баллон ваҳош тоза, рангош хай худатон маълум, ранго номаш хаст ки мегӯям. Баллонои пушт, протектору тоза, защитники, защитники ини мотори ҳаст, защитники мотор вуҷуд дорад, лекин бачокҳои пешу пушт афсӯс нест, бачокҳои пешу пушт нест. Намудои борт пушташ, намудои борт, мана защитники тарафи рост ини мотор ҳаст, баллонҳои пушт, протектораш тоза, дута дута запаска ҳаст, протектори ваҳоям този нағз. Так, мандаринча ду намудои обшивки тарафи пассажирный, намудои тарбия, тарбияданда харошташудигош нест. Бояд бози маълумотро такрор мекунем, маълумотро такрор кунем. Хуб, 92 66 66 25, вагони 2016, скорость автомат, CRD 133, 110 ҳазор сам, бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портери навбатӣ вагон 2011 CRD 126 95 ҳазор сиём боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, центрозамок, переключатель боковинка ҳаст. Намудои сиден, сидениҳош салафан киштагӣ, тоза, спальникаш ҳаст, борташ 2,75, потолок тоза, прибор 268 ҳазорта, кондитсионер, обогрев сидения, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорость механик панҷтаӣ, салоно тоза, салоно тоза. Намудои бирка, ман агар ягон кас мезанам гӯд, протекторо този зӯр, протекторо този зӯр, рангош нағз шудагӣ, рангош нағз шудагӣ. Намудои балони пӯш наҳпанав, мана ягон хи хӯрда шудагиш нест, протекторош, защитники мотор ҳаст. Афсӯс, бачоки пушт нест, бачоки пушт нест. Намудои борт, намудои борт, борташ камту пачуқ пучуқ дорад, худаш маълум ки ҳама пачақми сали сали вай будааст, худаш маълум обо якта ҷо ғум шудагӣ, камту маълум шудааст. Неки масъалаи протекторои балонба гап нест, защитники тарафи моторо ҳаст, дута запаскаш ҳаст, запаскаш сали хӯрда шудагӣ, протектораш. Обшивки тарафи пассажирка, торпедаш тоза, чақа юрмаш нест. Так, ин фокусаш гум шуд, инҷа нивера, значит, баллони ключ ҳаст, домкрат ҳаст. Хуб, бояд бо маълумот такрор мекунем: CRD 126 вагон 2011, 92 606 66 25, 95 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Вагон 2015, портери навбатӣ CRD 133, 110 ҳазор сом бо савдо мешавад, 92 606 66 25. Мордаҳои нав кади, фарҳои нав кади, бо ана худаш маълум як вид кади. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинкаҳо ҳаст. Намудои салон, спальникаш нест, борташ дароз. Намудои масалан оина ва бошудагар ва я шоли разрешениш нест, ва я дигар мекунитон, мегиритон разрешение ё ин ки тоза мекунитон. 323 ҳазорта пробегаш ҳаст. А приборо кондитсионер, обогрев сидения, обогрев боковинка ҳаст, скорость механик шиштаӣ, скорость механик шиштаӣ, домкрат, ключи баллон ҳаст. Намудои бирка, намудои бирка, ма намудои баллонҳо, протекторош този зӯр будааст, протекторо този зӯр, ранго нағз шиштагӣ, ранго нағз шиштагӣ. Иноям хусусан ки ман ин пломбаҳош, яъне ки шофош ҳамаш шиштагӣ, ягон хел нав шудагӣ, изменение шудагӣ, сварка варка ҳеч нест. Так, намудаи баллони пушт тоза, защитники мотор ҳаст, бачоки пушт сандуқчаш ҳаст. Намудои борт, мана намудои борт, намудои борт, баллонои пушт, баллонои пушт, мана защитники мотор тарафи росташам ҳаст, защитники мотор тарафи рост. Намудои обшивка тарафи пассажирка, намудои торпеда, торпеда камутун, мана худаш маълум, камутун чақа юрмагӣ дорад, домкрат низ дорад, баллони ключ ҳаст, баллони ключ, баллони ключ. Бояд бо маълумотро такрор кунем: вагон 2015 CRD 133, 110 ҳазор сом бо савдо мешавад, 92 606 66 25. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портери навбатӣ вагон 2010 CRD 126, 95 ҳазор сом бо савдо мешавад, моди кӯҳна. Хуб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинка ҳаст. Переключатели боковинка, намудои салон, намудои сиденье, спальникаш нест, потолоко тоза, мана потолоко тоза. Намудои штик-прибор мех 148 ҳазор тани пробегаш ҳаст, 48 ҳазор. Кондитсионер, обогрев сиденья, боковинка, противотуманка ҳаст, скорость механик панҷтаи, скорость механик панҷтаи, намудои торпеда, намудои торпеда. Афсӯс, бирка вуҷуд надорад. Намудои баллоно, баллоно, протекторош тозӣ наст, протекторо тозӣ наст. Баллонои пуш, баллонои пуш средний ҳолат, защитники мотора ҳаст, пеши пуш бачокаш нест, пеши пуш бачок надорад. Намудои борт, намудои борт, намудои борт. Чхеле ки гуфтем, баллони пуш средний ҳолат, дута запаскаш ҳаст, защитники мотор ҳаст, тарафи рост защитники мотораш ҳаст. Намудои торпеда, намудои торпеда, намудои обшивка, намудои торпеда, торпедашанда проблемаш нест, торпедашанда проблемаш нест. Сиденьеҳошам тоза, сиденьеҳошам тоза. Маълумотҳоро бояд бо такрор мекунем. Вагон 2010, CRD 126, CRD 126, 95 ҳазор кусиам бо савдо мешавад. 92 92 606 66 25 метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портер навбати вагон 2013, сета 1 17 00 19, CRD 133, 105 ҳазор кусиам бо савдо мешавад. Хуб, морди нав кардӣ, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинка, намудои салон, намудои сиденье, спальникаш нест, борташ дароз, потолок тоза, потолок тоза, борт сею понздаи. Так, пробег 214 ҳазорта нишон додоз, 214та. Кондитсионер, обогрев боковинка ҳаст, скорость механик шиштаи, намудои торпеда, намудои торпеда, намудои бирка, намудои бирка. Чӣ хеле ки соҳибашон гуфтам, биркаҳои поинам ябо нишон тутон, гуфтам ки заводской буди, яъне ки шофое ки мани сварка шудагӣ ҳамаш заводской, яъне ки кушода шудагӣ не. Намудои дурун назранг шудагӣ, баллону протекторош този зӯр, протекторош този зӯр. Намудои баллонои пуш, намудои баллонои пуш, протекторош ҳаст, зӯр. Защитники ини тарафи мотор нест, бачок надорем. Намудои борт, намудои борт, оҳанош, оцинковкаш мегӯям ки нав, мана оцинковка нав. Намудои баллони пушт инам тоза, ду дута вай дорад, айсон мебурад баъзан, баъзан. Акклиматорош този зӯр, дута зебуд, блин, запаска айсон мебурад, дута запаска ҳаст. Намудои обшивки тарафи пассажирка, намудои торпеда, намудои торпеда. Чӣ хеле ки гуфтем, бо потолок тоза, борташ дароз, сеи понздаи, сеи понздаи. Ҳозир бояд маълумот такрор кунем. Вагон 2013, сета як капита 00 19, CRD 133, 105 ҳазор кусиам боз савдо мешавад. Хуб, метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Мана портери навбатӣ вагон 2015, 89 09 89, 2015. Хеле ки гуфтем, нарх 100 ҳазор кусиам боз савдо мешавад. Морди навкида. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинка, намудои салон, спальникаш ҳаст, потолокаш обшивать кардагӣ, спальникаш, спальниканда зеш ҳаст, спальникашанда, спальникашанда ҳечи нест. Хуб, пробегомо чанд қадам оя? Пробег 141 ҳазорта нишон додост. А приборо, кондитсионер, обогрев боковинка, обогрев сиденье ҳаст, скорость механик шиштаӣ, намудои бирка, яке бо ягон кас сарфан раванд мезанад. Так, намудои баллонои пеш средний ҳолат. Рангош нақс шудагӣ, рангош нақс шудагӣ. Бачоко, бачоко гарени, бачокои пеш. Ини электромобили, ини портер боин, бачокои пеш ҳаст. Баллонои пушт, баллонои пушт този нақс, бачоки пушт ҳаст, ду бачокаш ҳаст. Инамда ду бачокай бо барзами. Нархош арзон, 100 000 бо савдо мешавад, хусусан. Хуб, намудои борти пушт, намудои борти пушт, намудои борти пушт, баллонои пушт този нақс, ду дута ваяш запаскаш ҳаст, защитники мотор ҳаст, защитники мотор ҳаст. Мебахшид, гуза. Защитники тарафи пассажирка, защитника блин, обшивки тарафи пассажирки. Афсӯс, домкрату ключи вай набаст, ключи балон. Торпедаш този нақс. Ҳозир бояд бо маълумотро такрор мекунем, маълумот такрор кунем. Вагон 2015, 89 89, CRD 133, 100 000 рупиян бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портери навбатӣ Вагон 2015, CRD 133, CRD 133, 110 000 рупиян бо савдо мешавад. Ҳозир номери телефона поин ба нависта мемонем. Рафтем салон ба. Хуб, намудои обшивка: ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинкао ҳаст. Намудои салон, салонаш мебел, мана худаш маълум, руло зӯр, спальникаш нест, борташ дароз, дарозии борт 3,15. Намудои сиденье, намудои сиденье зӯр, покадагӣ. Намудои обшивка, пробег 153 та нишон дод, 153 ҳазор. А приборо, кондитсионер, обогрев сиденья, обогрев боковинка ҳаст. Скорость механик шиштаӣ, скорость механик шиштаӣ. Намудои торпеда, торпедаош тоза. Мана намуди бирка, намудои бирка, пушта шави дарозу. Балоно, балон протекторош този нақс. Балонои пуштам, балонои пуштам ҳамту дигар протекторош зӯр, рамон нағз ранг шудагӣ. Мана защитникҳои мотор ҳаст, защитникҳои мотор ҳаст. Намудои борт, намудои борт чӣ хеле ки гуфтем, CRD 133, 2015. Бародаро, солҳои наваша съёмка кунед, мегӯям. Мана солҳои наваша видео кадосем. Аккумулятор, борту, рамо ҳамаш нағз ранг шудагӣ. Намудои обшивки тарафи пассажирка, тарафи пассажирка тоза. Намудои мани торпеда харошта шудагиҳош нест, харошта шудагиҳош нест. Тоси бояд маълумотро такрор мекунем, маълумот такрор кунем. Хуб, гузар, гузар, гузаштан гиред. Так, портери навбатӣ гуфтем 2015, CRD 133, 110 000 кисам бо савдо мешавад. 92 660 66 25, метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Смотрели видео до конца и делитесь моим контентом с друзьями и близкими. Это так ценно для меня. Спасибо, спасибо.